мисол дар ҳолате ки аз телефонҳои шумо ягон чизҳои кадом нафарҳое ки мехоҳанд мақсад ман шахсан хидми кора кардам авфи муҳоҷирон ҳозиража аниқ нест бародари азиз. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳар як кадомот ба саволот ҷавоб мегирӣ. Касе ки мехоҳад донистан аз Россия депортатсияш кушодаа ё ки маҳкамае, номери WhatsApp мебурояд бинависонед, проверка запрет мекунад. Як нафар нависонда: салому алейкум акаи Сорбон. Меган дар границаҳо ҳозир телефонҳоро проверка мекунанд. Ҳамин гап роста ё ин ки не? Штраф кардисиян меган. Чи дар границаҳо ва чи дар аэропортҳо ин чиз бигӯем қонунӣ шудагия официални тафтиш кардани телефонҳо ва планшетҳо. Мисол дар ҳолате ки аз телефонҳои шумо ягон чизҳои зараровар, ягон чизҳое ки манъ кардагияну пайдо мекунанду меёбанд аз телефонотон, бале ҷарима дорад. То ҳатто метавонанд ки шуморо 20 рӯз маҳкам бикунанд ва обратан депортатсиятон кунанд. Ва ҷаримаам дорад аз 7000 рубл то 20000 рубл ҷарима таъин мекунанд барои нафарҳое ки аз телефоношон ягон чизҳои ғайриқонунӣ меёбанд. Шамшод нависонда: салому алейкум акаи Сорбон. Дар бораи ҳаҷ, дар бораи Бангладеш чӣ шид? Ҳамёра гуфтине ки дигар ҳичи дар бораш гап назадӣ, камтарак мефаҳмондӣ. Дар бораи калодецо мегӯ. Хоб, дар бораи калодецо, яъне мо як рӯз як видео кардем ва гуфтем ки кадом нафарҳое ки мехоҳанд мақсад ман шахсан хидми кора кардам дар саҳифаи инстаграмом ҳастае, метавонед омада видеошро тамошо кунед. Ва ман гуфтам касое ки мехоҳанд садақаи ҷория кунанд, биёед ҳамакаса дастаҷамъона ҷамъ мешавему дар ана ҳамуҷа ҳастае чанд миллион аҳолие ки мақсад гиреза омадагиянд дар Бангладеш, бехонаву дар, бесарпаноҳ, ятимои кулам бигем. Барои ҳамво ягон калодецо мекунем ё ки барои ҳамво ягон ифтор ташкил мекунем, мақсад савобаш дар ҳамамон мерасад. Ва гуфти бародар мо ки дигар мо аз пасаш нашидем. Кадоме ки агар хоҳишманди ҳамин кор бошад, шумо дар комментария бинависонед фикротона. Ман айназар мегзаронам, бинам ки мардум ҳамин чиза мехоҳад, баъд ташкил мекунем иншаалло. Ин чиза ташкил карданаш насиб боша ягон мушкилӣ надорад. Дар уҷа Бангладеш дар ҳастаи Парвиз бародармон Путк Дабруч, хеле ки бисёрид мумкин бидонед, ҳамуҷа дар қарор дорад. Мешавад ки ягон ифтор ташкил кунем барои ана ҳамон ятимоеро ки бепадару бемодаранд дар ҳамуҷа, мисол 400 нафаранд, 500 нафаранд ҳар як территорияда, гурӯҳ ба гурӯҳ ягон ифтор ташкилшон карда мешавад. Ё мешавад ягон калодецои ов мекунем, мисол аз номи мардуми муҳоҷир, аз номи мардуми тоҷик гуфта, ана ҳамуҷада то вақте ки ов мехӯранд, мисол ана ҳамон мардум савобаш дар ҳар як нафаре ки саҳм гузоштагие мерасад. Ба ҳамин хотир шумо аввал фикротонро бинависонед, баъд худо хоҳад ташкил карданаш ягон мушкил нестае. Як нафари дигар нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай тамом мешавад? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ бародари азиз хелаши тамом шудагие, тақрибан як моҳ шудаг аллакай. Азимов нависонда: ҳози гос сидроя 3 моҳа регистратсия намекунад, як моҳа кардисай. Тибқи қонуни Федератсияи Русия нафарҳое ки ба мигратсиони картаи гости медороянд 3 моҳ иҷозат доранд ки дар Россия бестанд бародар. Як нафари дигар нависонда: салому алейкум. Авф кай мешавад Россия? Авфи муҳоҷирон ҳозиража аниқ нест бародари азиз. Абдураҳмонов нависонда: видео кай мебирояд дар бораи рӯайдӣ. Худо хоҳад насиб карда бошад, агаҳ дар ин масъала видеои пурра мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем барои шумо. Боз ягон савол бошад дар ин бора бинависед дар видео. Табаров нависонда: салом акаи Сорбонҷон. Ман рӯзи 3 май омадам Айдамадедова ба Душанбе. Обратно билет гирифтам Душанбе Казан. Мара аз Душанбе гардонданд. Асосаша намедонам. Документи ман ҳамаш 100% буд. Патент ман супоридам ба омадам. Сабабша метавонед ки рафта проверка кунед дар ҷои шиноснома ва раводид, як бор тамоми линиёҳотона бисанҷед ки мақсад ягон проблема доред ё ин ки не. Як нафари дигар нависонда: ассалому алейкум ака. Савол дар шумо. Дар куҷо нависам? Дар ҷое ки ҳамин комментарията нависондӣ, саволтам метавонӣ бинависонӣ.
холова нависондай. Салому алейкум. Як ҷаҳон ташаккур. Пешравӣ муваффақият. Аз Аллоҳи меҳрубон хоҳонам. Саломат бошед. Шумоам саломат бошед, зинда бошед. Каримова нависондай. Ассалому алейкум. Кани ватсапотона роӣ кунед. Чӣ масъала дар ватсапомона роӣ кунем? Савол дошта бошед, дар ҳамиҷа бинависон саволто. Фарҳод нависондай. Акам моддаи 110 қисми 3 пункти б оё озод мегарданд? Моддаи 110 яъне зарари вазнин расонидан ба саломатии инсон, қисми 3 мисол агар ноболиғ набошад аз 10 сол боло аз озодӣ маҳрум мешавад. Ва дар ҳолате ки мақсад аз 3 ҳисса 1 ҳиссаш шиштагӣ боша, аллакай срокш ай ҳамин 10 сола гузашта боша, имконияти ворид шуданаш ҳастад. Вале агар нав мақсад маҳкам шудагӣ боша, имконияти кам карданаш ҳастад, мумкине ки кам кунашад. Як нафари дигар нависонда, бародар мехостам як совет диҳам. Агар бипазирӣ программае ки истифода мебарӣ, бесплатнияш аз Google скачат кун. Знаки нишод дар поёни видеоҳо дигар пайдо намешавад. Ба фикри ман ин хел боли профессионална метавад. Раҳмат барои таваҷҷӯҳ. Ташаккури зиёд барои советон. Гап нест бародари азиз, қабул. Сангали нависонад. Салому алейкум солбон. Ман 2 бор шумода нависондам. Ман тамоман документ надорам. Метавонам баъди 7 моҳ пас Тоҷикистон метавонам бурам. Дар ҳолати баромадан аз Федератсияи Русия имконияти шуморо запрет кардан ҳастад. Яъне буромадан метавонед. Мавзунаи Мирзомурод нависонда. Салом акаи солбон. Ман имрӯз патентсипорӣ омадам, вале ба ман гуфтанд 30 декабри 25 патент аннулировать шудагӣ буд. То 30 декабри 26 патент гирифта наметавонем. Акман чикор кунам? Бояд Россияро тарк кунам ё ҳаст ягон роҳш ки то декабра бестам. То декабра истодан мигратсиони картаи работадори худат бе патенти ишам проблема мешавад. Аз ҳама хубаш барои ва моҳи декабр будрои 1 сол мегзарад, баъд патент мегирӣ, кор мекунӣ. Як нафари дигар нависондай. Ака салому алейкум. Ман дар реестр ғалтам. Набурам чӣ мешавад? Касое ки дар реестр меғалтен, ҳамун проблематона ҳал кунед. Мисол чӣ сабабе ки хати дар реестр номтон ғалтидагиай, ҳамуро дар назар дорам. Парвиз нависондай. Ака мара патент аннулировать шудагиай. Барам студентский кардан метавонам. Имина барои аз патент озод будан ҳамин ҳуҷҷати донишҷӯиро нагиред. Ман дар шумо гапа вақташ мегум, мақсади гап ки худтонда проблема сарзават накунед. Агар дар ҳақиқатан ки донишҷӯ шуданӣ бошӣ, бале мегирӣ мигратсиони картаи учоба ва сафар мекунӣ, донишҷӯ мешавӣ. Ёрова нависондай. Ассалому алейкум. Муваффақият хоҳонем ба шумо. Як савол доштам ба шумо, илтимос ҷавоб диҳем. Ман моҳи октябр патентамро продлит кардам. 4 моҳ споридам, кор кардам. Моҳи март Тоҷикистон омадам, то моҳи июн истодам. Наспоридам. Мехоҳам ба Россия равам, патенти нав медода бошам ё ин ки гости гуфта даром. Ба Россия мегӯям, то патент срокш буд нашавад, наметиҳанд. Илтимос ҷавоб интизорем. Иҷа як гапи дигаре барои шумо. Вақте ки наспорида буромада бошед, мисол дар вақти будагитон, имконияти аннулировать шудани патент ҳастаи боз. Ва имконияти аннулировать шудани патент ки пайдо шид, шумо то муддати 1 сол патент гирифта наметавонед. Шумо аввал ин чиза аниқ кунед ки патенти пешаратон сӯхтагиад ё ки не. Муҳаммад нависонда. Ассалому алейкум. Милитсияҳо бедокумент қапиданд. 2 рӯз маҳкам кардан дар отдел. Сар доданд, отпечатки нагирифтанд. Коғази штраф ҳам надоданд. Депортатсия бошад ё ин ки не. ин чиза метавонӣ бо тавассути проверка кардани даниёд буфаҳмӣ, аниқ ва дақиқ бокунӣ. Шоев нависондай. Салом акаи солбон. Яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? Камтар мефаҳмонем. Не. Нафарҳое ки як фарзанд ҳастен, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. Як нафари дигар нависондай. Салом акаи солбон. Барои чӣ баъзан вақт саволҳоро намехонӣ? Бародари азиз, ман дар бисёр видеоҳом гуфтагӣ ҳастам сабаби ин чиза, аз сабабе ки баъзе вақтҳо саволҳо зиёдаш такрорӣ ҳастад ва ҳамин чиз тамошобинода бисёр вақтҳо намефорад. Ба ҳамин хотир кӯшиш мекунам ки саволҳои такрориро камтар бихонам, бародари азиз. Ва шумоам саволҳои такрорӣ камтар пешниҳод кунед, бо мақсад барномаҳо як хел намегзарам. Зиндаву сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.
Render forest